ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро трактор, мотоблок, мотосикл, мошинои фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷиқе, илтимос ҳами ядона лайки бипула биҷиқе. дар канали мо меҳмон бошед, подписация кунед. дар шумо чизе маъқулай дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мегирем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран равон кунед. иншоалло мо баҳри خریدارو پیشکش میکنیم. خدا نگهبان تو باشه. یا دونه لایک فراموش نکنید. کورس امروز در روی کم ویدیو را تا آخر تماشا کنید. خدا نگهبان تو. سلام علیکم برادران عزیز. این کس الهام جان برادری من است. صاحب 5 فرزند می باشد. الهام جان 7 بار اپراتسیا کردگی، جراحی کردگی. امروز خیلی بچه جان دیالیز کردیم. گفتمش هر دویش از کار موندگی هستند. سوز سلامت خوبه بچه کمکی شما داریم برادران دادرانی عزیزان. و قدر امکان هر کسی که چقدر که تواند. الهام جان صاحب 5 فرزند می باشد. سوزی آخی در اویله و نیاز به کمک شما داریم. خواهشمندم کسی که تواند به قدر امکان یاردم کند برای الهام جان تا این 5 فرزندش بسایه. срочно бародаро трактори фурӯшии МТЗ 80 қарор дорад дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ. нархша 47000 сомонӣ мегӯяд. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. плугш, аккумуляторш, статорш ҳамаш навай аз ҷош заводид мешавад. бештар маълумот дар рӯи экран нависагия бародаро. ягон камбудӣ надорад. дар номрои расияш имо ватсап ҳаст. касоне ки харидори аниқ бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, номрои Тоҷикистоншам дар рӯи экран ҳастанд. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро алафдравак соли баромадаш 1991 солай. дар ҳолати беҳтарина мега 80000 сомониш гуфтаисаст, бо савдо мешавад. касоне ки харидори нашод ҳамаи алафдравак фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бахшиш бародаро, намедонем ки дар кадом шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонай моро равон кардаги нестам чиза. хутон занг занед, дастрас кунед аз соҳиби ҳамаи алафдравак. мотоблок бародаро, номаш дизел, сӯзишвориш бензин аст. соли баромадаш 2021 аст. ай Россия овардагиай. силаш бародаро 7 қувваи аспа дорад. плуг, чизил, дигар чизошам қатиш фурӯхта мешавад. 12500 сомониш мега. харидори аниқ бошад, бо мега савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. номрош дар рӯи экран. касоне ки харидори нашод ҳамин мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мотоблок дастрас кунед. ина бародаро мотосикли гуфтаи шумо, мотосикли фурӯшӣ, солиш 2019 солай, нав пачкай, срочно сум дар корай мега, мефурӯшимаш. нархша 5200 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ай Россия овардагиай. ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. ина бародаро суратоша хутон бинед. касоне ки харидори нашод ҳамин мотосикл фаҳмидан мехоҳед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, аз соҳибаш дастрас кунед. ай Россия овардагиай. хай хутон бародаро, медонед чизи Россия чӣ хел бақувват аст. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Frontera соли баромадаш 1999 солай. сӯзишворӣ бензин газай. кузовиш бландоай бародаро. объём мотор ДВД, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ходовой документош ҳамаш садан. яксола документ дорад. нархша 39500 сомонӣ мега. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. касоне ки харидори аниқ бошанд, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. мошин ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат. ваз 21099 соли баромадаш 2003 солай. бародаро сӯзишворӣ бензинай. кузов седан. объём мотор 1.5, коробка передачи механикай. 5 та баллони нав дорад. аккумулятор навай, шумутка ва дигар чизошам ҳастак. срочно мега сум дар корай.
нархаш 18000 сомонӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри душанбе ай 18000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Opel Astra G соли баромадаш 2003 соле бародаро, сӯзишвори бензин газай, кузоваш хачибегай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин 6 моҳ пеш ай вагон гирифтмаш мега. состояниш соз ай бад нест, кондиционер кор мекуна, 1 сола ҳуҷҷат, 4 баллони нав, пачка, мотор ҳамаш инжектор 100% ай алишани мешавад мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нарша 57000 сомонӣ мега. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra A соли баромадаш 1994 сол, сӯзишвори бензин газай бародаро, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дута электропакет дора, салонаш навай, баллонош 70% нормалиян. харидори аниқ бошад мега, бо савдо карда мешавад, 25000 сомониш мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. касоне ки харидоре ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ай 25000 бо савдо мешавад. марҳамат занг занед. Audi A4 соли баромадаш 1996 сола, сӯзишвори дизелиай, кузоваш бародаро седанай, объем мотор 1.9, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб ай, ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100% ай, мотор, коробка, кузоваш 100 ай, ягон камбудӣ надорад. краскаш ай худаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 45000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ВАЗ 2107 номрои мошинони бародаро 2107 ай, соли баромадаш 2006 сол, сӯзишвори бензин ай, кузоваш седан, объем мотор 1.7 ай, коробка передачи механикай. мошин бе камбудӣ ай, фақат ҳай мекунӣ, полни ай 0 созиш кардагиян, ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 26000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқе, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Meriva соли баромадаш 2008 сол аст, сӯзишвори бензини холия бародаро, кузоваш каравана, объем мотор 1.4 ай бародаро, коробка передачи механикай. мошин вагони аст, ҳамаш 100% ай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 49000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. мошин нав ай, ягон камбудӣ надорад, кондиционер кор мекунад, дигар чизош ҳамаш 100% ай. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Caravan соли баромадаш 1995 соле бародаро, сӯзишвори бензин газай, кузоваш караван, объем мотор 1.8, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, пусидагӣ надорад. харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдо мекунем мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша 30000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Daewoo Nexi соли баромадаш 1996 сол, сӯзишвори бензин газ, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ надорад мега, дигар ҳама ҷояш 100% ай, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 15000 сомонӣ мега, бо савдо карда меша. состояниш мақсад созай бародаро, дар 15000 сомонӣ ҳама камошин меёбӣ. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Chevrolet соли баромадаш 2006 сол, сӯзишвори дизелни бародаро, кузоваш караван ай, объем мотор 1.9, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 70000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ин мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
гуфтагие ки ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. марҳамат, занг занед. Toyota соли баромадаш 2010 солай. И Toyota беҳад навай бародаро. 2010 сӯзишворӣ бензини холия, кузови седана, объем мотори 1.5 камасраф будааст. Коробка передачи автомата. Американка бародаро, мошини состояниш ҳамаш 100%. Ай вагон нав фровардагия, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 87 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед.